салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем нулевои дарвоза меен рост меен то ахира ин дукон рақам надора рақам надора рост ки омадин то ахиршан бачаак ҳаста ина бача одинашон доран диденаш ина бинен анам бача одинашон сар мекунад давай чизои чита гап зака чизои новинката нахош қати салом алейкум мен борои дубайский новинка ҳам оле борои 2022 ҳам 2022 сангош мегӯ чикар назадаган дорем 150 сомон дорем ин 250 сомон бо арзон мешавам сангош хеле намёрам сангош сваровска и qola pol нина буромадага бо марда фикр мекард қимата бо арзонош ҳам дорем ҳамчура амиёра бо арзонош ҳам дорем мисол фақат зависа сангом мекунам баъзе ҷоя да баъд меган нахош хела мисол ира арзонош ҳам дорем як сангош машон дидем я ҷав задаги зурона баъд оянда чӣ бизанем охинаи сангои нав буромайку хамилион сангои хамилион камера сваровски санга ё сваровски ана сваровски борои ҳама новинка и либосиш 250 ё паплена чия не паплен дубайский паплена глой новинка аҳа 50-60 намуд гул дорена начи хеле худаш мега 50-60 намуд гул доран ҳама борои новинка 2022 бо клиентои ки мисол ба дукона меа бо арзон кардан мисол метавонем ана ё ҳоҷиёни новинка ина маромад бинед ҳоҷиёнаш беҳад зуд инаш лиона лиона ам лиона нархи ҳамош шуда метавонем кажа сангош набе ай ҳама меа арзонаш ҳам дорем мисол 150 сомош ҳам дорем бенигинош ҳам ҳастанд ин глой новинка на ҳама глой новинка нарх чанда нахошно гуфта рафтан 150 сом 150 сом ай бологиё ҳамаш 150 ё чанди ай 170 афаҷа габза рафтан бигиред песи новинка ё карта апеш тишёрт бинам ай пеш сангои арзонш ҳам дорем бо мисол ё чандиан 170 бо арзонш дорем ин агар шот бакас хизм дадам ира ҳам плюс минус охир плюс минус меган ира плюс минус аҳа ишам новинка ин намуди сагсаги дизайн назараги 150 сом ин ака шаншоте дилои зинда дилош аҷиботана дилош фасони зур ники я бор дига такрор мекунам магазин дар бозори Корвон нулевои дарвоза рост ме то ахирша рост то ахирша бин ана бача ҳамҷода ҳастай шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед баланд гапзаки буфаҳмам ин акаҷон иша матрашара вообще не обычный бамбукаш сангои чӯте зарага не ҳоҷиёна акаҷон ҳоҷиёнаша ина ҳоҷиёнаш зур неки беҳтарина яка се расветка дора гулшам необычная ина бинен гулш необычный ҳоҷиё касе ки ҳаҷ мераванд маромад чикунан биёян ҳамҷо харидорӣ кунанд ям се расветкаша я бале бале фақат гулои новинката нишон те ки фақат ҳами тамошобино фақат гули нав меган гули нав и ҳоҷиёна ҳастай ку номам ҳоҷиёна я болода бале бале иам ҳаста ана ишам ҳоҷиёна я иша ҳоҷиёна расан дели сафедошон зур будааст ҳам майдагуланд ҳам хушрӯанд ҳам гулшон серанги баланда нархи ё чанд я гуфтӣ 250 сомон ина динем нишон додем чандаи ям 250 сом арзонош ҳам дорем арзонош ҳам бо дорем чандан ё 250 сом марҳамат касе ки омада метавона бия харидорӣ кунад касе омада наметавона мо то россия тамоми шаҳрош доставка дорем шумо метавонед ки заказ кунед мо доставкатон мекунем ан бачара чизош ҳамаш оригиналай чизош необычнян хай бо дар ватсап шумо чӣ гапи доред марҳамат метавонед ки бинависед иҷода сар кардаги 150 сума то 280 сумонара дора ҳама не чизои инаи бо тигрои новинка ин нарх чанда
اینش 200 сомон тигри новинка будаст. марҳамат бибинед. ина атлас нусхаи новинка задагӣ вообще бо сангш бо необычный задагӣ атлас нусхаро нигоҳ кунед. ака ҳар кас бо санъати бо сангзанӣ дора санъати ами фарқ мекунам дукон ай дигар дукона меяд ки ё санга аҷибот мезананд дигар хелтар вообще вариантошон заказ хати мезананд под заказ ё хичо придумат мекунанд дизайн пизайнша мебуроранд. боқи сарбаланд обод бошед. касе ки дар канал обуна нест обуна шавад. касе обуна шудага як лайк мемонем. ҳамиҷа меян харидорӣ мекунем. марҳамат. шумо иҷода анин бачара номаш чия? Номат чи буд? Одинашо. Одинамрод. ана боқи сарбаланд обод бошед. худоҳофиз. бо ай дигар ҷо мо чимона давом метем. марҳамат, тамошо кунед.